ассалому алайкум, духтарони азиз. хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо, духтаро. Ва ниҳоят имрӯз ман заказои барои додарам кардагӣ гирифтам. Хемухем заказ кардагӣ будам, лютеин ва барои вақте ки бо аксия заказ мекунӣ ё ки рӯзои шанбе аксия мешавад дар ширкати Атоми, тӯҳфа равон мекунанд. Рӯзи шанбее ки ман заказ кардам, скидка мегӯям, хато кардам, барои ана ҳамин туш аксия буд. Вақте ки аз 15,000 заказ мекунӣ, 15,000 буд ё 8,000 буд, хато мекунам, туш падарка метиҳад, равон мекунад. ана ҳамин туша барои ман равон кардам. Беҳад туши нағз. Нархи ин туш 1000 рубл, духтаро. Падарка вақте ки равон мекунанд, фикр мекунам ки барои мо беҳад приятна, барои занҳо. ана хел кисточка дорад, духтаро. ҳозир дар бораи харидҳои кардагим барои шумо маълумот медиҳам. духтарои азиз, аввалан пурсиданиам ки чӣ хел шумо, саломатиҳотон, аҳли оилаатон, пешравиатон, коратон чӣ гуна? Духтаро нависед. Агар аз мо пурсон шавед, аз оилаи мо ҳама хуб ҳастем, духтаро. дина ман эфир карданӣ будам, натавонистам, барои он ки Оренбург рафтагӣ будам, назди офтальмолог рафтагӣ будем барои ҳамроҳи хоҳарам. ва дар ҳамон ҷо ман ана ҳамин каталога худам кати гирифтагӣ будам, духтаро. ва оиди лютеин ман аз офтальмолог консултатсия гирифтам, духтарои азиз. ва гуфтанд ки ана ҳамин лютеин, духтаро, ман ина барои модарам заказ кардагӣ будам. ду намуд заказ кардам, якта барои як дугонам, дуюмаш барои модарам. Ин ду намуд аст, духтаро. барои лютеине ки барои мусалмонон иҷозат ҳаст, вай дигар аст, ҳафтаи оянда мебиёд. инаша барои як дугонам ачки кати мегардад, чашмаш камтар хира, близару каси мегӯянд, аз наздик мебинаду аз дур не. ва хоҳиш кард ки заказ кунам, фоидаҳоша бинад. Мультипитательная формула для здоровых глаз, биологически активная добавка, духтаро. ва ана имрӯз бошад, духтарои азиз, аз ҳамин хемохем харидорӣ кардам. нархи хемохем 8000 рубл. дар дохили ин 60 саше ҳаст, яъне 60 дона. ҳозир ман мекушом, дарунаша мебинем якҷоя. Так, айни ҳол 15 нафар ҳастанд, духтаро. группаҳотон кати поделиться кунед эфири имрӯзамон кати, то ки даромада дар бораи хемохем маълумота ҳама гирад. Так, хатича. Ассалому алайкум апаҷон, чӣ хел шумо? Соз фарзандотон соз. Илтимос канали мана дастгирӣ кунед, ҳама каса як дастгирӣ кунед, апаҷону илтимос. Ва алайкум салом, хоҳари азиз. ҳозир, духтаро, ман вая корчой мегирам, ҳама вая мекушоем, мебинем. ана, духтарои азиз, акнун гула бинед, духтаро. агароти модарам кандам. чӣ хел? папоротник ана мехел букет сохтем. чӣ хел, духтаро, гул? Рангаша бинед, чӣ хел ранги ҳамихел кушод. Орзугул, шумоҳо нағзми, дурустми, модар, падару модар созми. Раҳмат, раҳмат, Орзугул. Так, духтаро, акнун мекушоем. доставкаи ман, духтаро, курьерский доставка шуд. пагоҳ як доставкаи дигар дорам, ваям мебиёд, духтарои азиз. вая образовательный центр ба заказ кардам ман. ана, духтаро, ин вкладыш оиди маълумоти ҳамин хемохем, ҳамаи чизаш ҳаст дарунаш. ва
ҳамаи маълумот ҳаст, метавонед маълумоти пурраи худатонам гиред. Акнун духтаро, хемохема ман барои додарам харидорӣ кардам. Додари ман аллергия дорад. Дар баъзе ҳолатҳо вақте ки аниқ намедонем ки барои чӣ аллергия дорад, ҳамин як намуд хӯрокое истеъмол кунад, аллергия пайдо мекунад. Ба ҳамин хотир ман аз ҳамин заказ кардам ва мехоҳам ки аз наздикони худам бинам ки канӣ чӣ гуна результат метиҳад. Агар дар ҳақиқат результати хуб тиҳад, ман метавонам ҳаматонба натарсида тавсия мекунам. Баъд то ҳозирам медонам духтаро ки ин хемохем ин ба аналог нест, дар тамоми дунё аналоги хемохем нест, лекин ман хостам ки аввал аз наздиконам сар кунам. ҳозир духтаро як акнун духтаро, дар дохили ин 60 дона ҳаст. 60 дона саше духтаро. Ина 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Ана духтарои азиз, ина дидед 10 то анами хел коробкача. Ин коробкача мекушоем ва дар дохили ин коробкача бошад 2 4 6 6 дона, яъне 60 дона анами хел. Ана духтаро, монанди желе дарунаша ина дида истодам ки монанди желе ҳаст, монанди сок гӯем духтаро, сок ҳаст ба фикрам. Сок барин, на ошӯб монанди сок. Ва духтарои азиз, 60 дона ин як курси лечения. Аслан 60 дона 8000 рубл. Боз ҳаст хемохеме ки як курс лечения, яъне 3 моҳа лечения мекунед, ин 30,000 рубл мешавад духтарои азиз. Акнун ҳозир ман мефаҳмонам. Акнун ҳозир ман барои додарам гирифтам, дар як рӯз як стики истеъмол мекунад. ана ҳаминҷа специально пометка кардаги, ана ҳаминҷа барои қайчикати мекушоед ва истеъмол мекунед. дохилаш ба будаги желе. акнун духтарои азиз, хемохем аз кадом бемориҳо табобат мекунад? хемохем аз бемориҳои қанд, аз давление, яъне фишори баланд нормализоват мекунад, қанди сахари хуна нормализоват мекунад, аз бемориҳои сафедпӯстӣ мешавад ку аз ҳамин сафедпӯстӣ ҳимоя мекунад. Барои занҳо аз миома, аз киста, аз воспаление, аз инфекция ҳамаша бартараф мекунад духтаро. Ин чиза духтароне ки дар командаи мо ҳамроҳи мо ҳамкорӣ мекунанд, аввал харидорӣ карда результата дида баъд ба командаи мо номнавис шудагӣ ҳастанд духтаро. Як зан дар командаи мо кор мекунанд, айни ҳол номашон аз хотирам баромад. ҳамон кас аз ҳамин хемохем гирифтанд, барои як бемории занона доштанд, баъди хемохем фарзанддор шуданд. 8 сол фарзанд надоштанд, фарзанддор шуданд духтарои азиз. ба ҳамин хотир онҳое ки то ҳол дар фикр ҳастанд барои харидорӣ кардани хемохем, марҳамат духтаро, ҳатман аз ҳамин харидорӣ кунед ва ба ҳамаи бемориҳотон шифо меёбед аз бо ҳамин воситаи хемохем. акнун саволотона хонам духтаро. Саволотона мехонам, баъд бо дальши маълумота медиҳам. Дар бораи хемохем фаҳмидед. Акнун ҳозир ман ҳамин каталогба мебинам ки чӣ гуна вай дорад. ана духтаро, дозировка 1 пакетик 2 раза в день. Акнун ин он вақте ки бемориш беҳад уже запущенная форма, уже беҳад бемориаш уже якчанд сол боз табобат наёфтагӣ, ана ҳамон вақт дутогӣ истеъмол мекунад. Дар ҳолати масалан додари ман яктогӣ истеъмол мекунад.
Хемохем – это биологически активная добавка к пище, которая содержит в себе смесь экстрактов трав, экстракт дудника гигантского, экстракт жгун корня монне, экстракт корня пиона молочно-цветкового. Данная комбинация трав помогает восстановить жизненную энергию, способствует поддержанию иммунитета и устраняет усталость. Яъне барои онҳое ки бо иммунитети паст азият мекашанд, яъне иммунитети паст чӣ гуна духтаро? Вақте ки тез бемор мешавед, тез воспаление мешавад, яъне шамолкашию ҳамино, дар ҳолати иммунитет паст будан тез одам касалие мегирад. Ана он вақт метавонед аз хемохем истеъмол кунед. Апаҷоно, канали мана дастгирӣ кунед. Гулбиби Нош. Салом алейкум, апаҷони Рудоба Ҳамида навиштанд. Ва алейкум салом, хоҳари азиз. онҳое ки нав ба эфири мо ворид шуданд, хуш омадед духтарони азиз. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳу ва баракатуҳ. Фирӯз Резвон навиштанд. Ва алейкум салом. Эфир кай сар шуд? Эфир ана 10 дақиқа пештар сар шуд. Так. Идимо Латипова. Салом Рудобаҷон, шумо беҳтарин зан модар. Ва алейкум салом, саломат бошед. Ва акнун духтаро оиди лютеин маълумот медиҳам. Ана ҳамин лютеина духтаро ду намудаш мешавад. Барои мусалмонҳо иҷозат ҳаст. Лютеине ки барои мусалмонҳо иҷозат ҳаст, яъне дар таркибаш гавядина дорад, равғани гов дорад ва лютеине ки равғани свинина дорад. Ба ҳамин хотир вақте ки мегӯянд ки атоми маҳсулоташ ҳаром, атоми маҳсулоташ барои мусалмонҳо мумкин нест. Духтаро, пештар ман ҳам фикр мекардам ки дар ҳақиқат дар атоми маҳсулотҳои ҳамин гуна ҳаст. Ман он вақт дар бораи ҳамин маҳсулот маълумоти кофӣ надоштам. Ва акнун имрӯзҳо ман номнавис шудаму пурра дар бораи ҳамин маҳсулот маълумот гирифтам. Бо офтальмолог маслиҳат кардам, бо педиатр оиди витаминош суҳбат кардам. Баъд ман барои худ хулоса баровардам ки дар ҳақиқат ширкати Атомӣ беҳтарин ширкатест. Беҳтарин ширкатест ки дорои дар ҳақиқат маҳсулотҳои сифаташ олӣ ҳаст. Духтаро, дар ҳақиқат айни ҳол Корея, давлати Корея бо химикатҳо мубориза мебарад, бо ҳамин чизое ки искусственный, чизое ки синтетически ҳаст, бо ана ҳамин чизо мубориза мебарад, то ки дар давлати ваё барои беҳбудии халқу миллаташ ҳаракат мекунад ки продуксияҳои сифатҳояш дар дараҷаи олиро истеҳсол кунад. Ба ҳамин хотир онҳое ки то ҳол номнавис шудагӣ нестанд. Маликуша, закрой, доча, дверь. Мам, тебе бабушка письмо передала. Письмо передала? Подружка, тетя Зина? Да, тетя Зина. Спасибо, это Собака. квитанция. Бать, духтаро, дочь, у меня эфир вообще-то. Мгм. Ладно, я потом посмотрю. Хорошо, закрой дверь, ладно? Давай. Ва баъдан духтаро, ман беҳад айни ҳол хурсандам, беҳад мамнун ҳастам ки ба чунин ширкати бонуфуз, ки ягон фиребу найранг надорад, маҳсулотҳояш беҳтарин аст. Беҳтарин намебуд, ман барои наздикони худам харидорӣ намекардам. Ба ҳамин хотир духтаро, маҳсулотҳояш ҳамин хел маҳсулотҳо ки одамҳоро аз ба ҳаёти нав бармегардонад, яъне барои якчанд мардуме ки ҳамин аз касалиҳои бисёр бефарзандиву касалиҳои қанду ҳамин гуна касалиҳо азият мекашиданд, онҳо шифо ёфтанд. Ба ҳамин хотир марҳамат, духтарои азиз, онҳое ки заказ карданӣ, заказ кунед. Так, ҳозир саволатона хонам, духтаро. Ҳамида, духтаро, лайкҳомон кам, илтимос дастгирӣ кунем. Лайк монед, духтаро, албатта. Айни ҳол 43 нафар ҳастанд дар эфир, духтаро. Кани поделиться кунед группаҳотон кате.
пагоҳ боз духтаро ман Орск ба заказ кардагӣ будам, образовательный центр ба пагоҳ Орск меравам. Боз як закази дигарам ҳаст, як упаковкаи дигар хемухем заказ кардам. Барои ҷиянам витамини С заказ кардам. Акнун витамин С духтаро роли чиро бозӣ мекунад дар организми кӯдак? Витамин С антиоксидант аст, яъне ба пуррагӣ организми кӯдака тоза мекунад, яъне аппетит пайдо мекунад. Воспалению ҳами хело бисёр мешавад, ку вақти уже тирамоҳ 1 моҳ 2 моҳ пас тирамоҳ уже кӯдак тез шамол мекашад, аз ана ҳамино ҳимоя мекунад. Гул биби пурсиданд ки апа шумо реклама мегирен? Бале, мегирам реклама. Беҳисоб дилака ҷуқи дум навиштанд хатича. Зара салом алейкум апаи азиз, касали қанд табобат надорад. Касали қанд табобат дорад. Барои чӣ акнун ман мегӯям. Ман чӣ хеле ки гуфтам, якчанд духтароне ки бо мо ҳамкорӣ мекунанд, барои падару модарашон, барои хоҳарошон харидорӣ кардан ва табобат кардани касали қанд чӣ гуна? Касали қанд просто қандатон, қанди сахаркравӣ нормализуется, яъне дар дараҷаи нормализатсия мебиёяд. То ҳамин қанд нормализоват нашавад, одам азият мекашад, ку ба ҳамин хотир хемохем қанди организма, қанди хуна нормализоват мекунад. Салом алейкум созен, саломатитон созай. Айша навиштанд. Ва алейкум салом. Муҳаммад Али, ассалому алейкум апаи Рудоба. Ва алейкум салом. Реклама мегирем, духтаро нависед оиди реклама. Баъдан духтаро анаин туш ҳозир мефаҳмонам, нархаш 1000 рубл духтаро, лекин туш дар ҳақиқат кисточкаша бинед духтаро. Ба ҳаматон ана ҳамин туша тавсия медиҳам ва вақте ки духтаро туш харидорӣ мекунед, ҳатман кисточкаш ана ҳамин хел майда бошад. Баъд краскаи беҳад хушрӯй краска мекунад. Дидед? Ана ҳамин. Баъдан структураи ҳамин вая бинед. Туша беҳад хушк неву в норме, ҳама тарафа хулоса туши нағз аз ҳамин харидорӣ кунед. Вақте ки рӯзои шанбе заказ мекунед, барои шумо боз тӯҳфа равон мекунанд. Ана духтаро. Long lash mascara. Ана срок годности то соли 2025. Духтарои азиз. Ана ҳамин хел. Ина хоҳарам хемухем заказ кард, баъд туша падарка равон кардан. Вақте ки заказатон аз 15000 зиёд мешавад ё ки 15000 мешавад, ягон тӯҳфа ё ягон падарка равон мекунем. Баъдан онҳое ки заказ кардани ҳастанд, хемохем, спирулина, лютеин, чизе ки заказ кардани бошед, метавонед ба рақамҳои ватсапи ман нависед. Ба ҳамаи гӯшаву канори Россия доставка дорем. То ҳатто то Тоҷикистонам доставка дорем. Доставкаи экспресс доставка духтаро, яъне авиакати равон мекунем. 1 килош 500 рубл мешавад, яъне анами як хемохема 500 рубл ба доставка мекунем. Барои чӣ? Барои он ки айни ҳол масъалаи доставкаи Тоҷикистон ҳоли ҳал нашудааст. Вақте ки ҳал шавад, баъд уже Тоҷикистон боян доставкаҳо бепул мешавад духтаро. Многодетная мама таджичка, 26 лайк аз ман. Саломат бошед. Мариям, салом алейкум созен хубен апаҷон, фарзандакотон созан иншаалло. Мариям, ин Мариям кадом Мариям бошад? Ин Мариаме ки аз дигар ширкат медонед, як се эфир пештар духтаро, 2 духтар аз дигар ширкат. Марҳабо Садамҷон кати Мариям. Вай касан Мариям ном доштанд, ман ба салом навиштанд. Салом апаи Рудоба, мо шумои беҳад дӯст медорем навиштанд. Бовар кунед, ман ба ҳалакай хабар омад ки вай бечора вай духтарое аз группаҳо удалит кардианд барои ман навиштагиш.
ҷанг карди анқатиш. ба ҳамин хотир вақте навистам ба эҳтиёт шавед духтаро. Аз дигар ширкат вақте ки менависед эҳтиёт шавед. боз шумои тамоман удалит накунанд. Так, апаи Хатиҷа номи каналатон чӣ? Так, Гулбиби охир атомӣ фақат хемохем дорад. Не, фақат хемохем надорад, дигар чизоям дорад. Гулбиби шумоям дар монанди ман маълумоти пурра надоред дар бораи атомӣ. Ба фикрам ба ҳамин хотир ҳамин хел фикр мекунед. Силент, мир вашему дому. Спасибо большое. Взаимно. И вашему тоже мир. Так, ман наём. Так. ба шумо мумкин нест дар омадан эфир дар бораи чӣ гуфта истодан намедонам. Не апаҷон, ман Мариями Атомӣ Айхтонум. Беҳтарин Мариямҷон. Саломат бошед хоҳари азиз. Мо якчанд Мариям дорем дар группа. Мо 3 Мариям дорем. Иброҳим, апаи Рудоба, ман хурдестам, барои ҳомиладорӣ фоида дорад. Бале духтаро, барои онҳое ки аз бефарзандӣ азият мекашанд духтаро, ҳатман харидорӣ кунед. Беҳад баъди беҳад фоидаовар аст. Биологически активная добавка к пище. Ба ҳамин хотир духтаро албатта фоидаша мебинед. Ҳатман харидорӣ кунед. боз медонед духтаро, упаковкаш ҳамин хел аккурат накардагӣ, якчанд пакет ба печондагӣ, коробкаи скотчпеч кардагӣ, беҳад ҳамин доставкашонам уже сразу маълум ки дар дараҷаи олӣ. Сафия, салом духтаро. Ва алейкум салом. Салом алейкум гулдухтарони зебои Атомӣ. Ман нафаҳмидам, эфира дер кардам. Не, дер накардед. Так, дар эфири шумо фақат бояд фирмаҳо бошанд. Салом хоҳарҷони меҳрубон, сабр навиштанд. Ва алейкум салом. Мариям Одинаева. Иброҳим, 3 пачка хурдестам апа. Беҳтарин, хурдан гиред. Иброҳим Воҳидов, ва ё ин ҳаққа аз куҷо гирифтанд ки удалит мекунанд? Ин хел мумкин нест. Акнун Иброҳим Воҳидов ба ман ҷавоб доданӣ, одаме ки иҷозат метиҳад худаша поймол кардан ба, то чӣ қадаре ки иҷозат медиҳед, то ҳамон қадар поймол кардан мегирад. Барои ҳамин худатона чӣ хел назди одам ба нишон диҳед, ана ҳамин хел шумоя қабул мекунанд. Значит, иҷозат додагианд ки худашона поймол кунанд. Одаме ки медонед духтаро, ман мисол худама хуб нишон доданӣ нестам назди ягон кас ба. Хайр, ман чӣ гуна ҳастам, уже ҳамин 23 сол боз дар Россия зиндагӣ мекунам, чӣ гуна ҳастам, халқи ҳамин шаҳри мо уже медонад. Уже ман дар назди ино обрӯй пайдо кардагӣ ҳастам, ҳурмат дорам, эҳтиром дорам, ҳамаш ҳаст. Худову шукр. Хай худатон медонед ки назди ҳамин халқи Россия ва чӣ гуна ҳурмату эҳтиром пайдо кардан душвор, боварии ин халқ ба дар омадан беҳад душвор аст. Ҳамин хел не. ба ҳамин хотир ман баъзеҳо гуфтанд ки ман худама занаки хуб нишон медиҳам. Духтаро, ягон зарра занаки хуб нишон доданӣ ҳам нестам. Ман чӣ хеле ки ҳастам, я естественная, такая какая я есть. Ҳозир. Баъд бо як гапи дига духтаро, дина як хабар омад манба ки гӯё ман як зани шортикпӯшу топикпӯш будам. Ҳамин голосҳо овардам, бовар кунед, ҳамин хел хандам гирифт ки акнун оиди ҳамин шортику топик чӣ гуфтаниам духтарони азиз? Баъд анаминҷа фикратона нависед духтаро. Ман ин голосҳои ҳамаша ҷамъ оварда истодам. Як папкаи калон ташкил кардагиам, ҳамон папка ва ҳамаша ҷамъ карда истодам. Ин барои ман доказательства. Иншоалло ба наздикӣ дар кор мешавад. Оиди пӯшидани топик духтаро, ман дар ҳаётам ҳамин топику ҳамин чиза пӯшидагиам нестам, намепӯшамам. Одаме ки мепӯшад,
хайр вай кори вай сару либос пӯшидан вай кори вай. Акнун як савол духтарои азиз, ҳамин саволи ман ба ҷавоб диҳед. Вақте ки одам худаша мепечонад, яъне сатр мекунад, яъне аврат мешавад ку, ана ҳамон одам вақте ки баромада тамоми узви организмаша ҷунбонида, намедонам ки мардакоя нигоҳаша ҷалб карданӣ бошад ё ки нигоҳи киро ё талабаҳои мактаба нигоҳаша худаш ба ҷалб карданӣ бошад. Ина ман намедонам. акнун ҷавоб диҳед, ки ҳамин хел одам ҳақ дорад барои ягон кас насиҳат кардан ё не? Нависед духтаро. Так. Салому алейкум Созин Сафия. Мариам, апаҷони рудобаҷон, ҳечи фикр накунед, ба гапи мардум фикр накунед, одам ай гапош маълумай. Духтаро, не, ман фикр намекунам, ман гапи ягон кас кати корам намекунам, гапи ягон кас кати кордорам нестам, просто шумова ҳамин савол гуфти рӯсо ки савол нарасиб ку. Ва боз як чизи дига, як факти дига он аст ки баъди ҳамин гапҳои гуфтан кофиру мусалмону шортикпӯшу топикпӯш гуфтан, ҳамон одаме ки ҳамин гапҳое мегӯяд кадом рӯй кати, кадом мақсад кати Россия омада дальше зиндагӣ мекунад? Ватани ҳамин топикпӯшу омада чӣ хел зиндагӣ мекунад? Ман ҳамин ба ҳайрон, аҷаб ҳайрон ҳастам. Айни ҳол медонед ки чӣ хел ҳозир положения беҳад безеб аст, беҳад вазнин аст. Боз як чизи дига, ҳамин чиза ман чӣ хел гӯям, наздикони ҳамон одам ба раҳм мехӯрам ки барои забони беустахони мисол хешу табораш наздиконаш азият мекашанд, наздиконаш зарар мебинанд. Ана ҳаминаш беҳад безеб аст. Дар ҳамин одаме ки андеша надорад, фикр надорад, барои наздиконаш ана ҳамин гуна зарар мебиёрад духтаро. Так. Ибрагим Ваҳидов, не, ӯ одаме ки сатр мекунад, диду дониста худаша нишон медиҳад. Бале, ғайри худаша нишон додан боз тамоми организмаша ҷунбонда берун худаша эфир мекунаду худаша реклама мекунад, рақсу бозиҳош кати. Ман фикр мекунам ки аз он топикпӯш беҳтар нест духтаро? Ва апаи худаша як гапи дига мегӯяд, ҳоли дига касда. Бале, ҳамин хел. Ин голосҳо ҳамаш ҳаст ман ба сахранидашудагӣ духтарои азиз, насиб иншоалло. Ва одаме ки мегӯям ку одаме ки худаш пур аз гуноҳ аст, пур аз ҳаёти худаш пур аз фитнаву найрангу дурӯғ аст, як каси дигар ба дар бораи зиндагӣ сохтану дар бораи рафтору кирдораш насиҳат мекунад. Гуфти рӯсо ки я просто в шоке, мягко сказать. Ин хел занҳо медонед, занҳое ки баромада худашона ҷунбондаю ларзонда мебуроянд ку эфир ба. Як асар хотирам мебиёд, асари хато накунам агар як нависандаи европейский, западный нависанда як асар дорад дар бораи улица красных фонарей мегӯянд. Дар Франсия ана хел улица красных фонарей ҳаст. Занҳои бадахлоқ баромада худашона ҳар гуна ороиш дода баромада чӣ мегӯяд, нигоҳи мардакои худаш ба ҷалб мекунад. Ман фақат ана ҳамин гуна представид мекунам, тасаввур мекунам ин хел занҳоя, дигар гуна не. Ҳамин хел духтаро. И ага Миша, Ойтиҷон салом, шумо тинҷми? Ва алейкум салом тинҷ. Так. Орзугул, бале, рост. Гул биби навиштанд. Охир иқа шумо дӯст будед? Апаҷон, дӯст будем, албатта дӯст будему, лекин вақте ки дӯстат ба ҳақиқата мегӯӣ, ҳақиқата қабул кардан намехоҳанд, ҳамин хел мешавад. Так, Золушкача, салом. ана ҳамин хел духтарои азиз, ба ҳамин хотир чӣ гуфтаниям, баъд ҳамун духтарое ки ҳамин гапҳои гӯш мекунанд, бо ва ё ном доштиянд, гули гандуму гули кимчи дар бораи ман ягон маълумот надоранд.
ҳамин канали мана мумкин даже тамошо кардагӣ нестанд, қатъи ман ҳамкорӣ кардагӣ нестанд дар дигар ширкатҳо ва ё ҳам як 4-5 нафар фикрашона голосоша манба равон карданд. бовар кунед духтаро, гӯш карда дар ҳайрат мондам. Барои 4 танга пули ҳаром, ҳамун пули ҳарома гирам гуфта наход одамо шири сафеда сиёҳ гӯянд. Ман ҳамин ба ҳайрон мондам. Занакҳои калон, бовай занакҳои ман мешиносам ҳамчун як занони босавод, занони бо маданият мешинохтам. Одама дар ҳақиқат донистан намешудааст. Настоящее лицо человека невозможно, оказывается, вот с одного раза разглядеть, гуфти Русоки. Апаҷон дӯст ҳам ҷонӣ мешавад, ҳам нонӣ. Бале, бале, духтаро. Баъд як чизи дига, боз як кас дига савол додагӣ буд ки шумо дугона доред дар дигар ширкатҳо. Ҳамон одамба ҷавоб доданиам ки бо душмани ман чу дӯст бисёр нишаст. Бо он дӯст дигарбор амин вақте ки ҳамин душмани ман кати дӯсти мана ман менишинад, ман уже аз ин хел дӯст даст мекашам. Ана ҳамин гуна дар бораи манам ҳамин хел гуфтанд ки надонистаю намонда обучение мегузарондияну баъд дар бораи ман гап мезадиянд ки ман чӣ гуна инсон будам. Ман ҳайрон мешавам. ҳамин хел одамое ки ман кати чӣ кор дорад, ман ягон кас кати кордор нестам. Ягона чизе ки оилае ки вайрон шуданӣ буд, 4 кӯдака ятим кардагӣ буданд. Ман ин бар роҳ надодам. Тамом духтаро. Барои 4 сум пул шуда ман ҳеҷ вақт 4 кӯдака ятим намекунам. Ман метонистам ҳа гапи ту дуруст, гапи ту рост гуфта нигоҳ карда пули худама кор кардан. Лекин виҷдони ман ин чиза қабул намекунад духтаро. Ман рӯи пул ба нигоҳ намекунам. ана ҳамин хел инсон ҳастам ки чӣ хеле ки хоҳад қабул кунад духтарои азиз. аввай 4 нафаре ки дар гирду атрофе ки шири сафеда сиёҳ мегӯяд ва ёям виҷдонашон мумкин азоб метиҳад, дар ҳақиқат азоб метиҳад, лекин уже вай бечораҳо дигар чора надоранд. Барои пул гуфта ҳар корба, ҳар дурӯғба даст мезананд. Лекин ман ин хел нестам. Так, охир ман молои овардагӣ шонда ҳайронам. Парҳез аз он шакар ки бо заҳр омехт. Бале, бале. ана ҳамин хел духтарони азиз, ҳозир ман так, ҳозир духтаро ман саволотона якта мехонам. Так, намешудагӣ одами так, фирмаи атомӣ мода мефурӯше, бо тавсия метиҳед. Доруҳош равғани хуб. Ана ҳамин одам ҳозир ман ҷавоб метиҳам. Доруҳош равғани хуб дорад. Дӯсти азиз, хоҳари азиз, дар ширкати атомӣ доруҳое ҳаст ки равғани хуб дорад, доруҳое ҳаст ки сертификати ҳалол дорад барои мусалмонҳо иҷозатшудагӣ. Ба ҳамин хотир надониста нанависед. Рудобабуча фарзандотон нафаҳмидам, успед накардам. Хочу узнать ваше мнение. Так, Машура Шаҳобовна аз шаҳри Панҷакент. Оли, так. Апа шуморо просто ба хелитон омадае ки уно конференсия кардан, рақсбозӣ хурда гаштистан. Шумо инҷа ғайбат дорен, унҷа вай дар эфириш парвои шумо надорад. Золушкача навишта. Не, духтаро, Золушкача ман тамоман бахелӣ намекунам. Барои чӣ бахелӣ кунам? Так, апаи рудоба ба пеш. Саломат бошед. Ҳамин атомия ҳаром гуфтанд. Чӣ фикр дорен? Акнун атомия ҳаром гуфтанд, духтаро, одаме ки дар ҳамин ширкат кор мекунад, уже соҳиби пул шудагӣ, духтаро. Ва ҳамин ширката ҳаром гуфтанд ё ҳалол гуфтанд, ин аз дасти ягон муллову ягон вай нест.
ҳамин ҷо ман як духтарои группамба дар бораи фикри як вай навишта равон карда будам, фикри як муллои доғистон. ҳамин сетивой бизнес духтаро ҳамин хел ки чӣ гуфтагӣ ҳамон мулло сетивой бизнес ин ҳамин замон ба сетивой бизнес пеш рафта ба ҳамин хотир ин ягон ҷои ҳаромӣ надорад. ҳамин замонаи сетивой бизнес барои ҳамин ягон ҷои ҳаромӣ надорад. Гуфтагӣ акнун ман намедонам, лекин ман фикри худам кати кор мекунам духтаро. Ман ягон каса фиреб кардагӣ нестам ва намекунам. Так. Гуля апаҷон салом, хемохем барои чӣ фоида дорад? Хемохем аз бемориҳои қанд, аз миома, аз инфексия, аз аллергия, аз якчанд намуд бемориҳо фоида дорад. Гесу Саидова Золушка баян пора додан ми. Аҳамият надиҳед духтаро. ана як кас навиштанд ки ғайбат мекунанд. Духтаро, ман ягон каса ғайбат карданӣ нестам. Чизе ки дар бораи ман гуфтанд, ана ҳамон чиза ман шуморо гуфта оварда расондам. Ҳама голосо ҳаст дар ман. Просто ман голоса ҳозир айни ҳол мондан наметонам. Ман ягон каса ғайбат накардам. чизе ки айни ҳол ҳаст, айни ҳол гуфта истодаанд дар бораи ман, ана ҳамон чиза ман гуфтам. Ман ягон каса ғайбат накардам и ғайбатам намекунам. Так, апаҷон шумо беҳтаринед. Машура Шаҳобовна навиштанд. Саломат бошед. видеоҳои беҳтарин. Ба гузашта салавот гӯем хоҳарҷон. Ман ба гузашта салавот мегӯяму, лекин вай одамо салавот намекардям. Барои ҳамин ман фикру андешама гуфтам. Так. Золушка дафшав чива ба номи Золушка гапои безеб мегӣ. Ман нафаҳмидам ами Золушкаш кию дигарош ки нафаҳмидам. Так, апа чӣ шуд сони суд ба додагитон? Суд айни ҳол ман ҳамаи доказательстваҳои ҷамъ оварда истодаам. Доказательства оиди кофир гуфтан, оиди баъд духтаро як чизи дига ҳамин як видеои ман дидам ки як таксист як духтари руса унижат кардагӣ ки сару либоси ким чӣ хелин пӯшидӣ, акнун сару либоси топику ҳамин хел пӯшидагӣ гуфта унижат кардагӣ духтаро. Баъдан дар комментарие хондам ки таксист шаҳрванди Тоҷикистон будааст, шаҳрвандиша аннулировать кардияну аз Россия депортация кардиян. Ман фикр мекунам ки беҳад ҳамин честна кор кардиян. Вақте ки одамое ки топикпӯшои дидан намехоҳад, рафта дар дигар ҷо зиндагӣ кунад. омада ватани топикпӯшова омада қоидаи қонуни худашона ҷорӣ карданиян, ин хел намешавад духтаро. Ин хел одамоя мисол дилаша озор метиҳанд, унижат мекунанд, аскарблят мекунанд, ин хел намешавад духтаро. Так, касе чӣ ки мехоҳад гуфтан гирад, шумо дар пеши Парвардигор рост бошед, иншалло аҳамият надиҳед. Апаи машҳура шумо так. хайр, ҳамин хел духтарои азиз, забони ҳамин хел одамо дароз мешавад. хулоса духтарои азиз, онҳое ки заказ карданиянд, онҳое ки дар ширкати Атоми то ҳол номнавис шудагӣ нестанд, марҳамат ба ватсапи ман нависед. Якҷоя ҳамкорӣ мекунем. Ва баъдан духтаро як чизи дигар ки онҳое ки аз
Тоҷикистон номнавис шуданӣ ҳастанд, натарсида номнавис шавед духтаро. Ба наздикӣ дар Тоҷикистон ҳам кушода мешавад. То кушода шуда нашад дар Тоҷикистон, шумо аллакай структураи худатонро месозед. Так, о хатичаи история. Так, хоҳарҷон буза аз пои худаш меовезанду гӯспанда аз пои худаш аввал. Так, бале, бале. Манам ана ҳамина гуфтаниам, ки одаме ки худаш пур аз гуноҳ, пур аз найранг, пур аз ғайбат, бо омада мана як ҷо рафта ғайбат мекунад. Одамое ки тарафдори ман шуданд, вай одамое аз группаҳош удалит мекунад, одамое ки вая ҳайбале мекунанд, ҳамон одамо кати ман наметонам, ман ҳайрони ҳамон занҳое ки занҳои калонанд, чӣ гуна дуроягӣ мекунанд. Ман ҳайрони ҳамон хел занҳоям духтаро. Ман мегӯм ки я просто в шоке. ғариб духтар. Ягон кас ғайбат накардааст. Чизе ки ҳаст ҳамон чиза ман гуфтам. Ғайбат ин дар бораи як одам дурӯғе мегӯӣ, анамо ғайбат мешавад. Ман ҳақиқата гуфтам. Так. Робия ва ё барои пулу падарка. Ҳа, ҳамин хел ба фикрам. Ман мегӯям ку барои пул шуда ҳамин замонае шудааст, ки барои пул шуда ҳамаи чиза мегуфтаӣ. Евгений Миргородский, звезда в шоке. Почему это вы в шоке? Ман ғайбат намекунам, ин ҳақиқатае. Хатича навиштан. Саломат бошед. Барои харобшавӣ. Барои харобшавӣ духтаро чой ҳаст. Чой барои харобшавӣ ва спирулина дорем. Спирулина. Марҳамат барои заказ нависед. Мариам, апаҳо, оиди кор як гап занед. Марҳамат, ширкати Атоми. Духтаро, баъдан вақте ки ман реклама ва рақам мегузорам, ин рақамҳои телефонии духтарои командаи ман, духтарои азиз. Навистан гиред. Апа 160 кас дар эфир, 42 лайк. Нависед духтаро, лайк монед. Зиннат мо навиштам. Зиқ нашавед. Ман зиқ намешавам духтаро, зиқ намешавам. Просто ман ба интересна ки ҳамин қад дурӯғгӯӣ ки ман топик пӯшу, ин хел пӯшу, он хел пӯшу, чӣ дар кор ҳамин гапи дурӯғ? Охир ҳамаи чиза ман доказательстваҳом дар дастам. Охир ман топик пӯш бошамам, допустим ман топик мепӯшам, допустим. А беҳ аз оне ки ҳаёти якчанд зана вайрон карда, шикаста, оилаи як кас ба даромада, ин хел одамо бо забонашон 70 метр. Так, Машура Шаҳобовна, поделиться кунед. Апай Рудоба, так. Так, лайкро зер кунед, подписатсияро фаромӯш накунед. Духтаро, Парвина ҳамроҳи шавҳараш шуд тамом. Ман аллакай ина як моҳ пеш гуфтагӣ будам, ки Парвина ҳамроҳи шавҳараш 4 фарзанду Парвинаро интихоб кард. Дигар одамое аз ҳаёташ тамом нест нобуд кард. Так, просто обидно, когда помогаешь, на ответ такие слова услышать. Да, конечно. Ягон кас хатои мана накунад дар командаи ва сабтонам мемонед, аз зиндагитонам ва видеоҳои вай ҳамаш фейкай. Хатича навиштам. Фаҳмидам хатича ки, духтаро фаҳмидам. Так, Золушка худти. Зиннат мо, аштиҳо ба пеш, манам аз Ашт, шаҳраки шайдон, ман тарафдори шумо, ман ҳамеша ба шуморо шунавам, зиққиҳоям мебурояд. Саломат бошед, Зиннат мо. Омадин сози нағзи Золушкача. Эфири апа даромада ғайбати дигара мекунен, айба намедонен. Духтаро, эфири ман даромада ягон кас ғайбат накардааст. Саволи ман ба духтаро ҷавоб додан, ягон кас ғайбат накардааст. Чизе ки дар бораи ман гуфтам, ман қати духтаро маслиҳат кардам, ки оё ин дуруст аст ё нодуруст. Ягон ҷои ғайбат не. Ғайбат дар дигар ҷо. Ғайбат дар дигар ҷо, духтаро. Ғайбата дигар одамо мекунам. Ман мегӯям, ки одамое ки мана тамоман намешиносанд, як гапое
гапое ки дурӯғе ки дар бораи ман гуфтанд, онҳо хулоса якҷоя ғайбат кардиянд мана. Одамое ки рӯи манба тамоман дигар гапа гуфтагӣ ҳастанд. Аз пушти ман дигар гап, рӯи манба дигар гап. Бо занҳои калон калони мисол соҳиби оила, соҳиби фарзанд, модар ҳастанд ҳамашон. Ман намедонам виҷдони ваё чӣ хел қабул мекунад, ман намефаҳмам. Так, амин ба доказат роӣ мекунам, дар WhatsApp навис роӣ мекунам, амин. Хати чия навиштаанд? Нигина Баҳоваддинова, вой се бор навистам. Тональный крем ҳайми аз Атоми. Нигина Баҳоваддинова ҳаст, хоҳарҷон, Нигинаҷон ҳаст. Тональный крем ҳаст, кушон ҳаст, биби крем ҳаст. Нависед, WhatsApp-и ман ба нависед Нигина. Ҳамаш ҳаст, ман ҳамаша шумо равон мекунам. Так. Так, Рамил Абрамов, шумо ин қадар шумо ёрдам мекарден. Так, хайр. Хайр, ҳамин хел будааст. Нигора Қурбонова, беҳтараш савол тиед. Савол тиед духтаро. Духтаро оиди ҳамин ширкати Атоми саволотона нависед. Ҳамаи саволотон ба ҷавоб мегӯям. Баъдан онҳое ки бо ман ҳамкорӣ карданӣ ҳастанд, дар охири ҳамин эфирам закреплено мекунам номерошона. Номерои худама нависед духтаро. Онҳое ки ман реклама мекунам, ҳамаш аз командаи ман ҳастанд, духтарони командаи ман. Нависед. Фирӯза Ҳаитова. Савол додан успед накардам ҷавобашон ба. Так, апаҳо, апаҷон, Золушка ӯзи рафтӣ. Апа барои чӣ аввал Фаберлика ҳаром гуфтанд, ҳозир бошад Атомира. Шумо чӣ фикр доред? Эс навиштанд. Акнун духтаро, ман чӣ фикр дорам? Ҳамон занаке ки дар бораи Фаберлика ҳаром гуфтагӣ, мисол Атоми ҳаром гуфтагӣ, апаи Муслима ном доранд, апаи Муслима худашон хайр Турсиява зиндагӣ мекунанд. Турсия як давлати обод, як давлати пешрафта. Бисёри тоҷико, занҳои тоҷик дар Россия зиндагӣ мекунанд. Зиндагӣ чӣ хел душвор аст духтаро. Мо акнун инҷа кор карда ягон каса фиреб кардагӣ нестем. Ягон одам ҳамин Атоми кор карда, шахсан ман фиреб кардагӣ нестам. Дар дигар ширкатам ҳамин гуна. Акнун барои чӣ ҳаром мегӯянд, намедонам. Ман мегӯям ку як гуфтаҳои як муллои Доғистона ман ёфтам ки дар он гуфтагӣ ки сетивой бизнес ягон ҳаромӣ надорад. Барои он ки дар ҳамин замон ин мисоли чӣ? Ҳозир ман мисол мебиёрам. Масалан, айни ҳол оператсияҳои чашма оператсия мекунанд, вайкати специально лазерный оператсияҳо ҳаст. Замона пешрафтагӣ барои ҳамин лазеркати айни ҳол оператсия мекунанд. Аз глаукома, катаракта оператсия мекунанд ки пештар ҳамин чизо набуд. Ин аз рӯи пешрафтаи замона ҳамин шудагӣ. Ҳамин сетивой бизнес ҳам ҳамин хел. Аз хона нишаста заказ мекунед, заказатона хонатон мебиёранд. Инам як пешравии замона. Сетивой бизнес айни замон ҳамин чиз кати одамо муваффақ шудагӣ. Барои ҳамин ба фикри ман ягон ҳаромӣ надорад. Хайр онҳое ки фикри ҳарому ҳалола мекунанд, ман намедонам онҳо кадом донишгоҳи илмия хатм кардагӣ бошанд. Хайр ба фикри ваё ҳаром бошад, намедонам. Акнун боз як чизи дига духтаро, ҳамин оиди пособия. Ман бисёр духтарои занҳое мешиносам ки пособия барои ки иҷозат, барои онҳое ки дар корхонаи давлатӣ кор мекунанд, налог месупоранд. Ҳамин хел не? Масалан, муаллимо, духтуро, инженеро, агрономо, ҳамино корхонаи давлатива кор мекунанду аз рӯи налогашон пособия одобрид мекунанд. Яъне шароити зиндагишон агар ҳамон ба соответствовать кунад, пособия оформид мекунанд. Лекин ман бисёр ҳамин мардуми худамо медонам, шахсан ман худамам ҳамин хел одамова справка тоғри карда ки худашон ҳамин муллосифат ҳастанд. Бисёр ҳамин 5 вақт намоз мехонанд, сатр мекунанд, лекин справкаҳои фалшиви тоғри карда пособия мегиранд. Ана ин ба чӣ мегӯед? Ин ҳаром нест духтаро? Биёед аз ҳамин сар кунем. Ана ҳамин ҳаром нест?
ба ҳамин хотир духтарои азиз, ин беҳад як гуноҳи вазнин ба фикри ман, ки як чиза ҳарому ҳалол гуфтану як каса кофир гуфтану мусалмон гуфтану ин номусалмон гуфтан, ин як гуноҳи беҳад вазнин ба фикри ман. Ман шахсан ман ягон каса даже ҳақ надорам як корӣ кардагиша ин дуруст вай нодуруст гуфтан. Агар мисол ягон чиза донам, насиҳат мекунам, ки ана ин корат дуруст, ана ин корат нодуруст. Лекин категорично кори ту ҳаром ё кори ту нодуруст ман гуфтан ба ҳақ надорам, духтарои азиз. Так, ба номи марам аккаунт кушодан касе навистааст. Абдулло ин золушкача вай нест, вай дигар одамай. Так. Дилут месузад. Так, апаҷон чӣ хел хемохем кати спирулина хӯрданаша мегуфтен? Аҳмед Мусоев савол додан. Духтаро, ина ман ҳозир гуфта гузаштам, ҳамин хемохема мегиред, дар дохилаш анами хел стикҳо дорад. Духтаро, анами як донаша як бор истеъмол мекунед. Агар касалитон вазнин бошад, дар як рӯз ду стики истеъмол мекунед. Ина ду донагӣ истеъмол мекунед. Агар воспаленияи запушине бошад, дутагӣ саҳарию бегаҳӣ. Агар просто барои профилактика, барои иммунитет истеъмол кардани бошед, ана ҳамин як донагӣ истеъмол мекунед, духтаро. Спирулинаям аввал яку якбора ҳардуша якҷоя, духтаро, истеъмол накунед. Аввал хемохем, баъд нисфирӯзӣ спирулина истеъмол кунед, барои он ки дар дохили, дар таркиби спирулина 60 намуд витамин дорад, микро и макроэлементҳо дорад. 60 намуд, духтаро. Ғариб духтар савол додан. Апай Рудоба чанд сомай? Хемохем 8000 рубл, духтаро. Так, калиди беҳишт. Духтаро, инҷава ҷангу спор накунед. Қафот кор менан. Суҳайло навиштан. Нархи хемохем 8000 рубл, духтаро. Дар дохилаш 60 дона, 60 стик ҳаст. Боз ин як курс лечения, духтаро. Як курс леченияи як моҳа, анами 60 дона ҳаш як моҳа. Боз як намуди дигараш ҳаст ки 30000 рубл курси леченияи 3 моҳа, духтарои азиз. Онҳое ки заказ мекунанд, скидкаям мекунем, духтарако. Заказ кардани бошед, ба ватсапи ман нависед, доставкатона бепул мекунем. Духтаро, инҷа разбор накунед. Ман саволои худама додам, саволам ҷавоба гирифтам. Инҷа разбору спору баҳсу мунозира дар кор нест. Апаҳо, ягон кас парашоки харобшавиро истифода бурдаед? Ягон кас эффекташа дидетон? Як духтара ки мо истифода бурдагӣ будан, эффект дод. 10 рӯз пас варамои ҳамин баданашон фуромад. Так, ғариб духтаро, шумо чӣ ҷанг дорен? Ҳамида навиштан. Инҷа разбор мекунанд. Духтаро, разбор накунед. Ҳозир эфира тамом мекунам. Эс навиштанд ки гарантия дорад хемохем. Гарантия акнун ҳозир ман гарантия метиҳам, шумо ҳамина гиред, аз беморитон масалан беморитон шифо меёбад гуфта ман гарантия додан наметавонам. Лекин духтарое ҳастанд ки истеъмол карда дар ҳақиқат барои касалишон шифо ёфтагӣ ҳастанд. ба ҳамин хотир марҳамат, духтаро, натарсида харидорӣ кунед. Ин витамин, духтаро, ин як намуд витамине ки аз организм ҳамаи чизҳои нолозимия бартараф мекунад. Духтаро, инҷода ҷанг накунед, Марьям навистанд. Духтаро, личкаи якдигаратон даромада разбор кунед. Сиёбах накунад. Хайр, духтарои азиз, дар бораи чизҳое ки маълумот додани будам маълумот додам. Эфири имрӯзамона ба охир расонем, духтаро. То эфирҳои оянда
касе ки ба ширкати атомӣ номнавис шудани ба командаи ман марҳамат духтарои азиз, биёед ҳамкорӣ мекунем, кора ба пуррагӣ мефаҳмонем, маълумоти пурра медиҳем ва онҳое ки харидорӣ карданӣ ҳастанд ягон маҳсулот аз ширкати атомӣ нависед. Дар охири эфир номеро ман закреплено мекунам. То эфирҳои оянда худо нигаҳбони мову шумо бошад духтаро.